салом дӯстон, Ламин Ямал бешубҳа беҳтарин футболбози имрӯза маҳсуб мешавад. Медиа, мухлисон ва ҳатто бозингарон инро тасдиқ мекунанд. ҳанӯз 17 сол дорад, вале аллакай дар сатҳи баландтарин қарор гирифтааст. Мо мисли дигар футболбозон Ямалро дӯст медорем ва рӯзе хоҳад расид ки ӯ барандаи тӯби тиллоӣ мешавад. Аммо мо имрӯз сабабҳоеро меорем ки чаро Ямал тӯби тиллоиро имсол соҳиб нахоҳад шуд. Манчестер Сити дар ин мавсим соҳиби ҷоме нашуд. Даста дар вазъияти душвор қарор дорад ва хатари роҳ наёфтан ба Лигаи Чемпионҳо шаҳриҳоро таҳдид мекунад. Ба ҳамин хотир шогирдони Гвардиола имшаб бояд бо кадом арзише набошад муқобили Бормут ғалаба ба даст оранд. Шумо метавонед пешгӯии худро бо 1-1 санҷом дода бо истифода аз калимаи сеҳрноки таҷфут то 8000 сомонӣ соҳиби тӯҳфа гардед. Маълумотҳои лозима дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Якум сабаби соҳиб нашудани тӯби тиллоӣ ин аст ки дар таърихи 69-солаи ин ҷоиза ягон наврас онро соҳиб нашудааст. Албатта мисли ӯ бозингарони ҷавон дар гузашта мисли Месси, Майкл Оуин, Роналдо ва Мбаппе дурахшиш доштанд, вале ягоне аз онҳо дар наврасӣ беҳтарин номида нашудаанд. Ҷавонтарин барандаи тӯби тиллоӣ Роналдо шуморида мешавад ки дар синни 21 солагӣ соли 1997 онро соҳиб гашта буд. Ба назар синну сол дар овоздиҳӣ нақш мебозад ва ҷавононро бар вақт ҳавобаланд карданӣ нестанд. соли 2018 Килиан Мбаппе сабаби кофӣ барои соҳиб шудани тӯби тиллоиро дошт, зеро ҷоми ҷаҳонро соҳиб гашта требли дохилӣ бо ПСЖ намуду яке аз беҳтарин нишонзанҳои ҷоми ҷаҳон гашт. ӯ ҳам он вақт беҳтарин дар ҷаҳон буд, вале дар овоздиҳӣ ҷои чорумро соҳиб шуд. Гризман ки бо Атлетико аз гурӯҳи худ дар Лигаи Чемпионҳо набаромада буд, аз Мбаппе болотар ҷойгир шуда буд. Ламин ҳам дискриминатсияи синну солиро аллакай дид. Ямал дар Евро 2024 нафари калидӣ ва беҳтарин бозингар буд, вале Родриро ҳамчун футболбози таҷрибадор ҷоизаи беҳтарин бозингарро доданду Ламинро дар категорияи ҷавонон ҷоиза доданд. фаҳмидани ин чиз мушкил аст ва фикр мекунам ки дар рақобати тӯби тиллоӣ ба Ямал таъсир хоҳад расонд. ин сабаби асосӣ намешавад, зеро собиқ бозингари Барселона Усмон Дембеле ҳам дар рақобат қарор дорад. ӯ метавонад ПСЖ-ро бори нахуст қаҳрамони Аврупо гардонад ва бо требли дохилию беҳтарин нишонзан будан мавсимро ҷамъбаст кунад. агар ӯ ин корро кунад, пас ҷоизаи имсоларо бо тантана ба Дембеле месупоранд. бо қаҳрамон кардани ПСЖ Дембеле аз Ямал натиҷаҳоро беҳтар мекунад. бале дриблинги ҳарду беҳтарин аст, вале Дембеле имсол ба версияи беҳтарини худ табдил ёфтааст. аммо чӣ мешавад агар ПСЖ қаҳрамони Лигаи Чемпионҳо нашавад? Ламин Ямал боз дар рақобат мемонад, аммо боз дигар омилҳо садди роҳ шуда метавонанд. пеш аз гуфтани он омилҳо ёдрас мекунем ки дар канали мо обуна шавед то дар ҷараёни навгониҳои ҷолиб бимонед. якум чизе ки садди роҳи Ямал дар сурати қаҳрамон нашудани ПСЖ мешавад, ин ҷоми ҷаҳонии бошгоҳӣ мебошад. Барселона дар ин мусобиқа рохат нагирифт ки барои соҳиб шудани тӯби тиллоӣ муҳим аст. бо формати нави чемпионат диққат ба он калон шудааст ва имтиёзҳои хуб барои бозингарон хоҳад дод. ПСЖ, Интер, Бавария ва Реал Мадрид ҳама дар он ҷо иштирок мекунанд ва бозингароне мисли Дембеле, Лаутаро, Бастони, Мбаппе ва ҳатто Хари Кейн имкони бештари ба даст овардани холҳоро пайдо мекунанд. тасаввур кунед ки Интер қаҳрамони Аврупо шуда дар ҷоми ҷаҳонии даставӣ иштирок мекунад. ин кор кардани бозингарони онҳо кори хато мешавад. аз тарафи дигар Месси ҳам дар чемпионат иштирок мекунад. сухан дар бораи тӯби тиллоӣ ки рафт, ҳама хуб медонад ки Леоро чӣ хел он ҷо пуштибонӣ мекунанд. хулоса, новобаста ба требли дохилӣ доштани Барселона, натиҷаи финали Лигаи Чемпионҳо ва ҷоми ҷаҳонии бошгоҳӣ метавонад муддаии асосиро дар рақобати тӯби тиллоӣ муайян кунад. баъдан ҳайрон нашавед ки чаро Ямалро ҳама фаромӯш мекунанд. ба ҳамин тамом дӯстон, то наворҳои баъдӣ, тансиҳату хонаобод бошед.